дастаи яккачини ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ушу дар чемпионати кушоди Федератсияи Русия соҳиби 21 медали тилло, 8 медали нуқра ва 4 медали биринҷӣ гардид. Мусобиқа ду рӯз санаҳои 14 ва 15 май дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия бо иштироки васеъи варзишгарон гузаронида шуд. Дар он 51 даста аз 3 давлат Русия, Ӯзбекистон ва Тоҷикистон иштирок намуданд ки шумори умумии варзишгарон беш аз 400 нафарро ташкил дод. Дастаи яккачини Тоҷикистонро дар чемпионати мазкур 7 нафар варзишгарон ва 1 нафар мураббӣ муаррифӣ карданд. мо аз номи Тоҷикистон 6 нафар варзишгарон дар чемпионати кушоди Аврупо ки дар Федератсияи Русия шаҳри Санкт-Петербург баргузор гардид истодааст, дар инҷо иштирок карда соҳиби ҷойҳои намоён гардидем. Ман соҳиби ҷойи аввал гардидам ва ман мехоҳам ки боз низ ба чунин мусобиқаҳои зебо иштирок карда парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаҳои байналмилалӣ баланд бардорам. варзишгарони дастаи яккачини Тоҷикистон оид ба ушу дар мусобиқа аз рӯи 19 намуди ушу баромад карда маҳорати худро байни 3 давлати дунё муаррифӣ карданд. ҷоизадори чемпионати ҷаҳон Нозирин Хуршедзода, мураббии варзиши намуди ушу Мирзодалер Хуршедзода, варзишгарон Фирӯза Баҳодурова ва Шермуҳаммад Рустамов дар ин мусобиқа дар сатҳи баланд баромад карда бештарин нишонаҳои фахриро соҳиб шуданд. варзишгарони тоҷик ҳам аз иштирокашон дар мусобиқа изҳори хушнудӣ карданд, зеро ба онҳо муяссар гардид ки байни беш аз 400 нафар варзишгарон ҳунарнамоӣ карда ҷойҳои ифтихориро касб намоянд. Хочу, чтобы девушки нашего Таджикистана занимались спортом. УШУ – это самый хороший спорт, который продвигает и мышление, и развитие в спорте, а также в учебе. мураббиёни Федератсияи Русия ҳам аз ташкили чунин мусобиқа изҳори хушнудӣ намуданд, зеро ба варзишгарону мураббиёни рус ҳам ҳунарнамоии дастаи яккачини Тоҷикистон писанд омад. таъкид гардид ки ташкили ин гуна мусобиқаҳо барои тақвият додани достигии варзишгарони тоҷику рус ва баландбардоштани маҳорати варзишии онҳо мусоидат мекунад. Всегда очень рада видеть команду Таджикистана на наших турнирах, потому что именно мы привили вашей команде любовь к спортивному ушу. Вот. И очень приятно смотреть, как вы прогрессируете, как у вас подрастают спортсмены. И мы всегда рады видеть вас в гостях и ждем приглашения снова в Таджикистан. дар ҷанбасти мусобиқа ба беҳтарин варзишгарон аз ҷониби дастандарткорон нишону диплом ва дигар ҷоизаҳо тақдим карда шуд. дастаи яккачини Тоҷикистон оид ба ушу аз ҳисоби бештари медалҳои ба даст оварда дар зинни якум қарор гирифт. гузориши Фарзона Шамсиева, Азам Раҳимов барои барномаи Тилотии Хабар.